виталий павлович 32 сола пас аз 20 соли оварагӣ макони зисти доимӣ ва ҷойи кор пайдо кард. раёсати умури дохилии шаҳри Душанбе ба ин мусоидат кардааст. ӯ коргари идораи коммуналии ноҳияи Сино аст. ин ҳамҷуда зиндагӣ мекунем, ина телевизор дорем, плита дорем, авқот тайёр мекунем. ин ҳамҷуда ҷои хобмона ҳамҷуда рӯзмона мегузаронем. виталий дар 8 солагӣ аз шаҳри Донецки Украина ба Душанбе омада буд. он замон падару модараш дар артиши Русия дар Тоҷикистон хидмат мекард. вақте ба Душанбе омад, дар хона волидайнро пайдо накард. ҳамин тавр чанд муддат бо ҳамсояҳо зист ва ниҳоят ӯро ба хонаи атфоли бепарастор супориданд. интернати рақами як гипразия. Чанд сол унҷо будем? 4 сол хондум бас кам. Ман ай 94 сол падару модарро надидам. куҷо дар Намалим. виталий ҷӯйборҳои атрофи биноҳои бисёртабақаро тамиз мекунад. нигоҳубини боғчаи идораи коммуналӣ низ бар ӯҳдаи виталий аст. 800 сомонӣ маош мегирад. ин ҳозир кори ин хубе, шурӯъ кор мекунад, тоза коре, бачаи ҳалол коре, рост қавле. ягон каси на бомжам намегӯяд. аллакай ҷои кор дорад, соҳиби масалан маоши худаш ҳастад. виталий оварагардии худро фаромӯш намекунад. наздиконаш ҳамон дӯстони замони таҳсил дар хонаи атфоли бепарастор боқӣ мондаанд. нет мерам катояё мешинам, гам мезанам, шӯхӣ мекунем, механдем. да ёд мебиёрем чикел да интернат бозӣ мекардем, мехондем. шунидани калимаи бомжро виталий ҳеҷ хуш надорад, зеро тақрибан 20 соли ахир ӯро ба ҳамин ном садо мекарданд. унвонаш чунин буд. вақте дар кӯча мемонед, ҷои зист надошта бошед, баъд любой одам мебинад, меган бомжа ҷои зист надорад, ҳар гап меган, дилта ҳама вақт алам мекунад. токат мекунед. виталий мегӯяд дар Украина хешу табор дорад. бо онҳо дар тамос ҳам ҳаст, аммо санадҳои шахсияташ мушкил доранд ва ӯ ба ин кишвар баргаштан наметавонад. мо ҳам хел тасмим гирифтагӣ ҳастем ки маъмурияти корхона ки дар ҳамин наврӯз ҷашни байналмилалида ҳамин соҳиби байкунемда оиладориш кунем. раёсати умури дохилии Душанбе 4 ҳамтои дигари виталийро ки дар кӯчаву таҳхонаҳо мезистанд, дар қаҳвахонаву идораҳои коммуналӣ ба ҷои кор ва утоқи зист таъмин кардааст. ин иқдом дар чаҳорчӯби барномаи таблиғотӣ оид ба тарғиби одоби шаҳрнишинӣ, густариши корҳои ободонӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии сокинони шаҳри Душанбе анҷом мешавад.